ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои муҳтарам, ҳама каса хубанд. Инҷа ирӯз 19 сентябри соли 2023 якчанд дона мошинро обзор кардем, баҳри шумо тамошо кунед. иншоалло маъқултон мешавад. мошиное ки маъқул мешавад дар амрӯз соҳибош занг зада рафта харидор кунед бародари азиз. хотири меҳнатое ки мо мекунем, ами наворда лайк монем бародари азиз, чанд қадам метавонед дастгирӣ кунед. ба канал подписатсия кунед, тугмачаи зангуларо зер карда монед. вақте ки мо навор кардем, шумо хабардор мешавед бародари азиз. дар ин ватсап мо хона ва замина, квартира ва мошино барои фурӯши реклама боша равонаш кунед, худмо рекламаш мекунем, иншоалло шумода фурӯхта метем. дар комментариё нависем ба шумо аз кадом маркаи мошино зиёдтар лозимай, мо ҳамонро ҳаракат мекунем дар навораи баъдина баҳри шумо пешниҳод кунем. дӯстони азиз, аз рӯи комментария фақат 10 дона мошин ҳар рӯз пешниҳод мекунем баҳри шумо тамошо кунед, фақат шумо дастгирӣ кунед. ҳама каса эълона сар мекунем ба ҳамаи шумо тамошои фороғат. дӯстони азиз, мегзарем ба якум эълони имрӯза. Opel Astra G солиш 1999 дар ноҳияи Восе бо нархи 55,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. кузов хэтчбек, бензин, газ ҳар ду кор мекунад. мотор 1.6 литр, коробка педаши механика. задагӣ пусидагӣ надорад. мошин айни ҳол дар ноҳияи Восе. Astra G хэтчбек нархиш 55 мегем, бо муомила ҳам дора. вариантиҳо алиши надора. ду балони пешаш 80%, ақибош 50%. бардор азиз, авёмиш 1.6 простой, мотора нав кардан, хадавои пеш қафо нав кардан. хулас мегири ҳай мекини мегарди. кондитсионериш созай, шлангош алиш мекини, тамом ҳамин қа. хулоса ҳам қадараи мошин каси мехара марамат кини занг занед бардор азиз. аз номи канали мо иншоалло шумо да скидка ҳам мекунам. мошин дар ноҳияи Восе, солиш 99, 55,000 сомон. салом дӯстони азиз, ина Opel Vectra B солиш 1996 сол. мотор 1.6 инжектор, нархша 35,000 сомонӣ мега. сол касоне ки харидори аниқ ҳастен, харидори қизиқ да бо ягон сум иншоалло арзон ҳам мекунем. мошин айни ҳол дар ноҳияи Восе бардор азиз. системаи музикаш, масъалаи даруни мошин, инами состояния бардор азиз. сидениёшам тозаи хушрой. бо касоне ки мошиншинос ҳастанд, инами ҳолат бардор азиз. сидениёи ақиб, рақамата бугу ака 501 81 80 83 бардоро. 501 81 80 83. хай бо худотон занг мезанен, оиди мошин бо маълумоти муфассала мегирен. ҳамон нафарое ки мисол хоста буден ки Vectra фасони хушрӯ, Vectra B, ина ягон ҷои задагӣ надора. мошин тозай. ҳам як нафаре боша бигирад, фақат ҳай кунад. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. Toyota Corolla солиш 2009 дар бохтари Қурғонтепа бо нархи 82,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. дӯстони азиз, сӯзишвориш бензини холӣ, дар кузов седан, авион, мотор 1.8 литр, коробкаш автоматика, ранги сафед, документош тамом шудагай. каси мехара занг зана рақамои соҳиби мошин 30 10 93 94 барои тамос. мошина нига кунем чӣ хел состояния. дарунаш телевизор дора. краска родной, номерот транзит. номи мошин Toyota Corolla. чӣ хеле ки шумо хостен баҳри шумо бардор азиз, гуфтем аз рӯи комментария пешниҳод мекунем. мо дар Қурғонтепа қарор доранд. хайра 82,000 сомонӣ фурӯхта мешавад. худотон занг зад, оиди мошин маълумоташа бигирен. худтон
ماشین فروشی چهارم دوستان عزیز، دایوان اکسی سالش 1999. عین حال در دوشنبه قرار دارد با نرخ 14000 سومانی فروخته می شود. تنها گاز سوزشوری بنزین زدگی نیز گازش کار میکنه. کوزو سدان ابیوم موتوری امی دایوان اکسی 1.6 لیتر камрасход гуфтанд. Коробка передачи механика. Мошин бояд срочно фурухта шавад бо нархи 14000 сомонӣ. Ҳамун нафарое ки дар ҳамун комментария хоҳиш мекунед мошинои арзон ина мондем. баъд я бародар дар навори пешна гуфтанд ки мо метавонем хоб 100,000 рубл мошини зур бихарем. ихел мошини зура дар 100,000 рубл шумо харида наметавонед бачаҳо азиз. мошине ки мисол нарман 20,000 сомон тоҷики боло ай. ҳамин қашак гуфтамонем бачаҳо. мошини фурӯшии панҷум навори пешнара хондем комментарий. я бародар дайвон некси хостанд ки ба навор гирем. солиш 1999 дар куни бодом бо нархи 19000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ дар кузови хеҷибек бародар азиз. абём моториш 1 литр. мошин кам гаштагия гуфта иҷа пробегша мода кам қайд кардан. коробка передачи механика. тамоми саволҳо тамоми ҷавобо тавассути телефон мега иҷода қайд кардаган. хулоса ки худотон занг зада оиди мошин маълумотаро бигирен, баъд рафта мошина харидорӣ кунем бародар азиз. я бародар дар комментария нависагия ки акама мо мошина аз хоб қимсангир ба душанбе рафтем, занг мезанем номерош кор намекунад. аввал маълумоташа бигирем баъд равем бародар азиз. тавсияи мо барои шумо. мошини фурӯшии шашум дӯстон азиз, дайво леганзе солиш 1998. мошин айни ҳол дар душанбе бо нархи 14000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш гази холӣ, мотор 1.8 литр, коробкаш механика. срочно фурӯшай. рақамо барои тамос 20 34 40 842 занг занен. яке маълумотро тавассути телефон мегирем. беҳуда занг зад бародара нороҳат накунед дӯстон азиз. хотири меҳнатои мо касоне ки лайкотона намонден, амин лайкора монен баъд тамошо кунен беҳтарин мешавад дӯстон азиз. чунки лайкои шумо навори моро паҳн мекунад, тамошобино зиёд мешавад, ҳамин ранги шумо одамо зиёд мешаванд. ҳамин акоҳо вақте шумо мошин намехаред, ҳамин акоҳо чӣ мекунанд, мошиншонро рафта мехаранд, ҳама тарафа соз мешавад. модам дастгирӣ, шумодам ҳамин мошин фурӯшодам дастгирӣ бародар азиз. хулоса ҳиссаи худтонро дар канал гузорем, баъд бироен хушомадед. мошини фурӯшии навбатӣ бародар азиз, як дона Opel Astra F солиш 1995 бо нархи 31000 сомонӣ фурӯхта мешавад. сӯзишвориш бензини газ, кузов хечбек, мотор 1.6, коробка механика. бардоро мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. кузов пусидагӣ надорад, чашкош садай, яксола ҳуҷҷат, тонировкаш тамом шудагиаш. срочно фурӯшиай. илтимос журналистҳо ғам натен, мошин конкретни бадай гуфтему бачаҳое ки хари бадай гуфта иҷа қайд кардам. биё айпеш бин бо кампам гап мезанем оиди мошин. мақсад арзон мешавад. 31000 биги бара бо муомила мекунӣ. иншоалло мошина лавзо ки тоғри гирифт мефурӯшад. мошини фурӯшии навбатӣ аз рӯи комментария. BMW 3 солиш 2008 сол дар хуҷанд бо нархи 89000 сомонӣ фурӯхта мешавад. состояниш просто хиштӯи бадай нигоҳ кунед. агар пул медоштем хидмат мехаридемш. сӯзишвориш бензини холӣ, дар кузов седан, моториш D, коробкаш автоматика. мошини камгаштагӣ, мошин беҳад тозаи, ҳайкадагӣ пака нест, истодагие фақат мегам. ҳама тарафа мошин хубай, балонош нав па нав, моториш беҳад зурай. харидори аниқ занг занен муомила мекунем гуфтанд. хулоса мошиншон хов чанд қад дам гирифтагиай. ҳамин хел маълумотро мо дар равон кардан. даруниш тоза хишту, состояниш беҳад хубай гуфтанд. акоҳо худотон занг зад оиди мошин бо маълумотошона бигиред. Opel Zafira
همون نفرایی که در امو کامنتر یک قید کردین که زفیر به نوار گیریم، بهر شما یک دانه یافتیم در خوجند با نرخ 80,000 سومانی فروخته می شود. سالش 2006 سال اوپل زفیره. объем мотор 1.8 литр. همین خیلی краскаш. коробка механика, состояние мошин зурай вагона мега нав омадагай. мошин барои ҳай кардан, гаштан понни тайёрай, ягон корш нестай. хулоса ки дар надора, пробегиш радной, савдо дар пеши мошинай. мошини фурӯшии навбатӣ дӯстон азиз, Volkswagen қабул кардем солаш 2007 72000 сомонӣ фурӯхта мешавад дар хуҷанди бостонӣ. сӯзишвори дизел, кузов минивен, мотор Д, пробегаш камтар мошин мисол гаштагия мега хела, коробка автоматика, мошин 100% харидор аниқ телефон кунем бо муомила мекунем тавассути телефонай. худотон занг занен, ҳамин состояние 72000 сомонӣ фурӯхта мешавад. чӣ азиз? оиди мошин маълумоти муфассал рақамони 926 4 5 4 1 2 занг зад парсем бо. боқӣ дар амони худо бошем бачаи азиз. касоне ки лайкора намонден, комментари беҳтарин нанавистен, навора стоп кунен, беҳтарин комментари хуб нависен, имкон боша навора паҳн кунен, бачаҳо мошинашон ба зудӣ бифурӯшанд. лайкора намонен, боқӣ дар амони худо бошен то пага. худованд ҳамаатон нигаҳбон бошад.